Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз. Имрӯз 26 июни соли 2022 мебошад ва ман ҳозир ба табъи шумо ба шумо пешниҳод мекунам як намуд ангури украинӣ бо номи талдун. Ин ангур худаш соли гузашта шинонда моҳи декабр соли 2021 моҳи декабр соли 2020 моҳи декабр буд. Майдача шинондагӣ будам аз сабаби он ки заминҳоим ҳам нағз нигоҳубин мекунам, чуқурияшро ғизо карда мешинонам, дар як сол ҳамхел баланд баромада меравад. Ва дар дигар наворҳо ҳам нишон додагӣ ҳастам ки чӣ хел ман шинондагиам. Болои чӯлоб рафтагӣ. Ман ҳозир дуртар нишон диҳам. Мана ҳамчи ман шинондагӣ будам. Дар як сол баромада рафт. То як сол ана ҳаминҷа омад, ним омад. То ана ҳаминҷа омад. Ана имсол аллакай сабзаш баромада рафт. 5-6 метр дига рафт ва неки баст. аз сабаби он ки ин ниҳол як сола мебошад, хушачош майда омад. Соли оянда худо хоҳ хушачош калон мешавад. Дониставонед ангур калон ки шуд 7-8 сола ки шуд мард шуд ба хушои калон мебандад. Ва ин ангуре ки шумо мебинед пешпазак будааст, номаш талдун. Талдун. Мана бинед. Донааш чӣ калон. аллакай шакар гирифта истодааст, як ҳафта пас ин ширинӣ бомаза мешавад. Якташро хӯрам, шумо қарсасашро гӯш кунед. ангури қарс мекардагӣ. агар ангури қарапостӣ гӯям, ҳоли бо забонро ҳозир қарапостӣ гап гуфтани нест, гуфта ман ба эрод мекунам барои ҳаваи ангури қарс мекардагӣ дар зери дандон. мана бинед. калони ҳаҷми донашро дидед? ҳозир дар бозор чилги пешпазаки тоҷикии худомон баромадагӣ аст, майда. ин дона ангури вай, ин 4 ангур мебурад, 4 дона ангур мебурад. ва имсол ман аз ин боз дар замин гурондаам. хоҳишмандон метавонанд тирамо аз ман инро харидорӣ карда дастрас карда гиранд. ана бо бастагӣ аст, бинед. аз қисми поён баста омадагӣ то ана ҳаминҷо ино хӯрдан. одаме медаромадагӣ чашида хӯрдан мегиранд. барои ҳаваи манам хел шудагӣ. манаш чашида хӯрдан. ин аст ангури талдун. мана аз наздик. ҳозир мебахшед. ҳозир боз як ангури дигар навъро нишон медиҳам. ин талдун буд. мегузарем ба дигар ангур. ана ин ангур. инаш рангаш салакак дигар хел. вай сурхи сиёҳча, ин сурх. инаш номаш казанова. ин ҳам аз вай ягон монандӣ надорад. салакак мевояш фарқ мекунад ва боре ки дарозтар бошад, ин қафояш ғафстару нукаш тезтар. хай аз ин ҳам якта хӯрем кани. якта аз ин ҳам ҳозир мехӯрем. казанова. агар шумо дар гугл занед, казановаро дар ангурҳои сайтҳои украинӣ мебинед. ин ҳам ягон ҳафта пас ба пуррагӣ мепазад ва ниҳоят ангури хушрӯи бузургир. ин ангур ҳозир дар бозор бошад, агар чилгие ки ҳозир дар бозор ҳаст, вайро ҳеҷ кай намехарад. ҳама инро мехарад. ба шоҳона монанд. ана ҳамин хел. ҳозир ман яконта нағз пухтагашро ёбам. мана ин ранги асосиашро бинед чӣ хушрӯя. ранге ки тоза мекунеду баъд инашам қарапостӣ, ин ки
талдун сахтар буд, ин мулоимтар салақақ. Он хада мулоими бад не. Як ҳафта пас худо хоҳад ино қандашонро то кондитсияшон мегиранд ва ниҳоят бомаза мешаванд. ин буд ангури Казанова. Бинед, ин ранг дигар, ана вай ранг дигар. Вай сиёҳтар шудааст, сиёҳтар шудааст. ин сурхтар. Инро тоза карда нишон додам, чӣ хел вазият буда. нишон диҳам ба шумо ангури пёстре ки дина нишон додам. ангури сорти маззаи ананасдор. хоҳишмандон метавонанд хонаи ман меҳмонӣ биёянд, аз ин ангур чашад нӯшиҷон кунанд ва баҳотиям. ва бинед чӣ хел бастагӣ ҳам гули лолаборин. як чашматон роҳат кунад, гуфта ман ин наворро мондам. чашматон роҳат кунад. ман ин ҷидам ай ҳамон ангур бо будааст. мана пухт, ман чашидам ин ҳамон ангури ананас. инро ҳам ба фурӯш мемонем ҳамин калонро. ҳоли ман мегуронам ин 390 мегуронам 390 се ниҳол метиҳад худо хоҳад. то зимистона решадор мекунам. ана ҳамин хел. пёстре маззаи ананас дорад. маззаи харбуза ҳам мекунад вақте ки нағз пухт. хушоҳои тарафи деволро бинед, чӣ хушоҳи ғавс вай бинед. хушоҳи танаи деволро дидед. бениҳоят бомазза. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ё рафиқотонро даъват кунед ба гурӯҳи ангур ва боғи мо обуна шаванд.